азиз, солнечный прожекторро аксия кардем аз рӯзи 28 декабр то рӯзи 31 декабр. Аксия шид 270 сомон 250 сомон шид, 370 сомон 350 сомон бо дастсафкаш. дӯстон азиз, вилояти Хатлон дастсафкаш ройгон мешавад. Саросимашен рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. Аксияи беҳтарин 3 рӯз 4 рӯз аксия метавад то рӯзи 31 декабр. дӯстон азиз, бемалол занг зада муроҷиат кунед барои маҳаллаҳо, барои назди ҳавлигӣ чизи беҳтарин ҳастанд. шавқаташ гиром мешавад, рӯзона то саҳара бемалол равшан мекунад. рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, бемалол занг занед. Касоне ки прожектор лозим бошад барои маҳаллаҳо, срочно подириса кунед. Саросимашен дӯстон азиз, ҳамин видеоро максимали подириса кунед. 3 рӯз 4 рӯз аксия метавад дӯстон азиз. Бемалол шумо харид кунед, шабона то фарра бемалол рӯшанӣ мекунад. солнечный прожекторҳо мешавад. занг занед, муроҷиат кунед, видеоро подириса, фикротонро дар комментария нависед дӯстон азиз. Кани рафтем. Инаи рӯшаниша диден чиқадар ина топ торид опарадам ҳаст ва ҳозир ближни шида истодаст, пешаш меред дар намешавад.